дар шаҳри Хуҷанд яке аз рамзҳои шинохтаи шаҳр ҳавопаймои ёдгории Ил-18 ки солҳои зиёд дар соҳили рости дарёи Сир қарор дошт, аз ҷойи худ бардошта шуд. ин ҳавопаймо ҳанӯз дар охири солҳои 70-уми асри гузашта дар он мавзеъ насб гардида буд. То соли 1979 он ҳамчун тренажёр барои наҷотдиҳандагон истифода мешуд ва баъдан дар солҳои 80-ум ба қаҳвахона табдил ёфт. барои сокинони Хуҷанд он на танҳо як иншооти ғайриоддӣ, балки як нишонаи хотира буд. бисёриҳо медонанд ки насби чунин ҳавопаймо баъди фоҷиаи бузурги ҳавоӣ ки соли 1973 дар ноҳияи Мастчоҳи вилояти он вақтаи Ленинобод рух дод анҷом гирифтааст. он замон ҳавопаймои Ил-18В ҳангоми парвоз аз Душанбе ба Ленинобод суқут карда ҳамаи 79 нафар мусофирон ва ҳайати экипаж ҳалок шуданд. сабаби дақиқи фоҷиа расман муайян нагардид. гуфта мешавад ки насби ҳавопаймои ҳамнамуна дар соҳили дарё рамзи эҳтиром ба хотираи қурбониён буд. акнун пас аз солҳо бардоштани ин рамзи шинохта барои бисёре аз сокинон ногаҳонӣ буд, зеро он як ҷузъи манзараи шаҳр ва хотираи наслҳо ба шумор мерафт.